салому дуруд ба мухлисони бошгоҳи Барселона. Шаби гузашта Барса дар майдони худ камно дастаи КАДИСро қабул намуд. Имрӯз мо дар бораи бозӣ ва натиҷаи он пурра бароятон маълумот медиҳем. Аммо як-ду сухан ба он нафароне ки дар комментария бар зидди ман кунак мезананд гуфти гапо. Не, дар канали Барса тишине, балки дар канали шахсии худ Муҳаммад Гайров. Шумо дар ҳаёти худ ягон проблема надоред? Махсусан мухлисони Реал, на ҳамаш, балки беахлош. Шумо ба баромадани видео дар канали Барса чӣ алоқамандӣ доред? Вуруди ман дар ин канал дар бораи дастаи Мадридӣ гапам намезанам ва ғайбатам намекунам. Типа Барселона бойдод видео дер мебарояд, агар ғалаба кунад шау видео мекунӣ. Охи ту фолбина киҷо медонӣ ман чӣ проблема дорам? Оё вазъияти видео кардан дорам ё ин ки не? Дидем ки ду рӯз дар ҳамаи каналҳо видео набаромад, значит ягон гап шидагист. Хубтараш мухлиси Барса нестӣ? Дафшая ҳами каналохӣ. Ин танҳо барои мухлисони Барселона кушодагиай. Дар Реал тиҷи дар як сол як бор видео мебарояд бо гапзанитон дар осмонай. Ҳо Барселона бой дод. Баъд чӣ? Любой зур мағлуб мешавад. Аз куҷо медонӣ яке мебинӣ ки мавсими оянда Реал ба кун мезана. Инро ҳеҷ кас гуфта наметавонад. Ман ба шумо бадӣ накардам. Илтимос, хубитон намерасад, бадӣ накунен. Гап бисёре не ки ба шумо гап фоида намекунад. Ин просто сарсухан буд. Ай ҳозир метавонед ай канал бароим барое ки имрӯза видео дахл дорад ба мухлисони Барселона. Гуфти гапо акнун дар ягон ҷо ба зур шинед, мо бошад сар мекунем. ҳайати асосиро хави чунин интихоб намуд. Дарвозабон Тер Штеген, мувозиятгарон Сержино Дес, Климан Лангле, Эрик Гарсия, Жорди Алба, нимувозиятгарон Серхио Бускетс, Френки де Йонг, Гави, ҳамлагарон Усман Дембеле, Мемфис Депай, Ферран Торрес. Дар оғози бозӣ Усман Дембеле бо суръати баланд наздики ҷаримагоҳ шуда қариб буд ки ҳисоби бозиро кушояд, вале толияш баландӣ накард. Бозам Дембеле дар дақиқаи 19 баъди комбинатсияи хуби футболбозони Барселона зарбаашро болотар аз дарвоза равон кард. Дар дақиқаи 27 аз маркази майдон тубро ба Сабрино ҳаво додан ва ӯ аз канони рост бо суръати баланд аз ду мувозиятгари Барселона гузашта ба Лукас Перес партов кард ва Перес бояд бе ягон монеа ҳисоби бозиро мекушад, вале зарбаи дақиқ зада натавонист. ҳамлаҳои Барселона тамоман натиҷа намедоданд, зеро футболбозони КАДИС бисёр муташаккилона аз дарвозаи худ дифоъ мекарданд ва ба аксулҳуҷум мегузаштанд. Дар дақиқаи 39 Усман Дембеле аз марказ суръат гирифта ду футболбози КАДИСро дар паси худ гузашт ва худаш зарба зад, аммо дарвозабони КАДИС Жеремис Ледесма моҳирона дастаашро аз гол наҷот дод. Мо ҳамин қисми аввали бозӣ мусовӣ хотима ёфт. Бояд қайд намоем ки баъди танаффус барои бозиҳои дастаҳои мунтахаб бозии Барселона бисёр бад гардидааст. Дар гузашта бар зидди ин хел рақибон имкониятҳои гол задан хеле зиёд пайдо мегардид, аммо ҳозир бошад таоман ҳатто ҳолатҳои хатарнок бар зидди рақиб эҷод карда наметавонанд. Сабаби ин ба фикри шахсии ман дар як чиз аст. Тамоми дастҳо чӣ дар Ла Лига бошад, чӣ дар мусобиқотҳои Аврупо дар бозиҳои гузашта гумон мекарданд ки Барселона хеле дастаи заиф гардидааст ва ҳоҷати автобус гузоштан ба дарвозаи вуҷуд надорад ва ҳамаи дастаҳо футболи кушод бозӣ карда ба ҳамла мегузаштанд. Аз ин рӯ Барселона фурсатҳои гол задан хеле зиёд дошт. Ҳоло бошад медонанд ки Барселона дастаи хатарнок аст ва ҳамаи дастҳо бо услуби автобус бозӣ мекунанд, бар зидди Барселона албатта. Аз ҳамин лиҳоз Барселона имкониятҳои гол задан зиёд надорад, зеро сатҳи Барса айни замон ба он дараҷаи наразида аст ки хатти дифои дилхӯ рақибро рах насӯзад. ҷисман онҳо аз ӯҳда ин кор намебароянд, чунки тамринҳои пеш аз мавсимиро Рональд Куман бисёр бад гузаронида буд. Дар қисми якум агар Дембеле намебуд, эҳтимолан Барселона таоман ҳатто ҳамла кардаам наметавонист, вале барои Дембеле зарбаи дақиқаи охирин намерасид. Ферран Торрес то ҳол исбот накардааст ки 55 миллион еврое ки барояш пардохт кардан сазовор аст. Дар қисми дуюм ман фикр кардам ки ду варианти дигаргун сохтани хатти ҳамла вуҷуд дорад. хави Торресро бояд иваз намуда ба ҷояш Адама Траореро ворид кунад ва Дембелеро ба канори чап, Траореро дар мавқеи Дембеле гузорад. Варианти дуюм бозам Торресро иваз намуда ба ҷояш Абамеянгро ворид кунад ва Мемфис Депайро аз марказ ба канори чап равон карда ҳамлагари марказӣ Абамеянг боқӣ монад. Дар оғози қисми дуюм аллаке Барселона ба дарвозаи худ гол сар дод. Аз канори чап футболбози КАДИС тубро ба маркази ҷаримагоҳ ҳаво дод ва Сабрино аз байни ду мувозиятгар зарба зад ва Тер Штеген моҳирона зарбаи ӯро рафт кард. Сабрино зарбаи дуюми иловагӣ зад, вале бозам Тер Штеген наҷот дод, аммо зарбаи
ҳуҷайми иловагии Лукас Перес ворди дарвозаи Барселона гашта ҳиссои бозӣ кушода шуд. 2 дақиқа баъд аз ин Усмон Дембеле баъди паси Френки де Йонг аз ҳолати хуби гол задан истифода карда натавонист ва зарбаи ӯ каме дуртар аз сутуни дарвоза рафт. Дар дақиқаи 68 бозам Усмон Дембеле аз масофаи дур зарба зад ва Ледесме ин зарбаро рафт кард. Ферран Торес бошад сари вақт барои зарбаи иловагӣ задан ҳозир нашуд. Дар дақиқаи 79 баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ Люк де Йонг бо сар зарба зад вале Ледесме нагузашт ки тӯб вориди дарвоза шавад. Абомянг дар дақиқаи 89 имконияти беҳтарини гол задан дошт ва аз масофаи наздик зарба зад вале Ледесме бозам дарвозаашро аз гол наҷот дода қаҳрамонӣ нишон дод ва бо ҳамин Барселона дар Камно бо ҳисоби 1-0 аз КАДИС шикаст хӯрд. мегӯянд ки баъди бозӣ бо КАДИС судобозони Барселонаро аз осмонҳои каруфар оҷилан ба замини оддӣ фуруд оварданд ва акнун онҳо дарк карданд ки дар осмони муваффақиятҳо онҳо муваққатан қарор доштанд. ин аллакай бозии чорум пай дар пай бар зидди КАДИС аст ки Барселона ин дастаро мағлуб карда наметавонад. 2 мусоиб ва 2 мағлубият. аз соли 2003 то ин ҷониб аввалин бор аст ки Барселона 2 бозиро пай ҳам дар Камно бо бох анҷом медиҳад. дар 19 соли охир Камно ба чунин аҳвол нафтода буд. хави аллакай гуфт ки рақобат барои унвони қаҳрамонии Ла Лига хотима ёфт ва онҳо дигар имкони мубориза бурданро аз даст доданд. аммо Бускетс мегӯяд ки моро 7 финали дигар интизор аст. хави пеш аз ин бозӣ гуфта буд ки моро 8 финал интизор аст. гумон мекунам дар Барселона то охири Ла Лига ҳамин хел давом додан мегиранд. моро 6 финал, 5 финал, 1 финал интизор аст ва дар охир мегӯянд ки мо финалро бохтем. шумо дӯстон дар бораи бозии шабина чӣ фикр доред? ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.